ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракат. ҳамватанон азиз, рӯзи шумо ба хайр бошад. умедворам ки ҳама каса сиҳату сарбаланд ҳастед. ҳамватанон азиз, мавзӯи мо дар бораи барқҳои Тоҷикистон. чаро эмомалӣ раҳмон ба миллати шарифи Тоҷикистон барқ намедиҳад? дар Тоҷикистон беш аз 4-5 оби барқӣ аст. норак ки дар давраи шӯравӣ сохтага, сангтудӣ 1 шуд, сангтудӣ 2 шуд, оби барқи роғун ки як оби барқи бузург дар ҷаҳон аст. аввалин оби барқи дар ҷаҳон калонтарин аст. Тоҷикистон пур аз ширкатҳои оби барқӣ шудагааст. чаро барқҳоро ба кишвари ҳамсоя ба Афғонистон медиҳад? мардуми худашро барқ намедиҳад. пулои барқҳоро куҷо мекунад? пули барқро куҷо мекунад раҳмонов? миллиард пул меояд дар ин кишвар, дар ин ҳукумат. ҳамаи пулои барқи Тоҷикистонро, ҳаққи ҳуқуқи 9 миллион фарзанди Тоҷикистона меорад дар бонкҳои аврупоиё, дар ному насаби фарзандош кӯдак чӯдак мемонад. мардуми тоҷик аз бебарқӣ тантисӣ мекашад, ба беморӣ мезанад, баъзеаш ҳалок мешавад. номардҳо, курнамакҳо, як бор ба ин миллат раҳм мекунед? чаро ба ин миллат шумо як бор раҳм накардед? чаро барқро наметиҳӣ ба мардум? чаро интернетҳоро рӯшан намекунед? метарсӣ аз миллат? ганда метарсӣ эмомалӣ раҳмонов? ту фикр накун ки корҳои ҷиноятита пинҳон мекунӣ. 2-3 миллион тоҷике ки дар Русия дар азоб машаққат қарор доранд, онҳо намебинанд дар шабакаҳои интернетӣ. дар Тоҷикистон барқ наметиҳӣ, интернет эҷоза наметиҳӣ ки мардум набинанд, корҳои ҷиноятита ошкор нашаванд. барқро ба мардум бидиҳед, интернетҳоро арзон бикунед, интернетҳоро рӯшан бикунед, мардум бубинад ки гунаҳгор ки аст, ки ҳақ аст, ки ботил аст. шумо метарсед? ира ман нағз медонам ки агар интернет рӯшан боша, барқ рӯшан боша, мардум бубинад, шумо дар он сари курсӣ як лаҳза намемонед. ба ҳамон хотир шумо барқа 1 соат 2 соат медиҳед, интернетҳоро хомӯш мекунед, фақат ҳамон телевизорҳои шумо, ахборҳои шумо бояд рӯшан боша. 24 соате ки ҳамон шумо чӣ иттилооти дурӯғе ба мардум медиҳед, рӯтонро сиёҳ мекунед, ба ҳамон ҷамъбаст шавад, ба ҳамон хатм. лақ имрӯз и шуд, фардо и шуд, пас фардо рӯтонро сиёҳ мекунед. барқро ба мардум бидиҳед. шабакаҳои интернетиро рӯшан бикунед, мардум бубинад. барои корҳои ҷиноятитон ва барои корҳое ки барои ин миллат хиёнат кардед ошкор мешавад. шумо медонед иро хуб ки ба ҳамон хотир барқ намедиҳед, ба ҳамон хотир интернетҳо рӯшан намекунед. битарсед аз худо. мардум дар хона зиндагӣ мекунанд, баъзе хонаҳо битония, кӯдакҳо 1 сола, 1 моҳа, 2 моҳа доранд. шумо дилатон намесӯзад? шумо аз кадом парод ҳастед? ҳукуматдоро, номардҳо, бевиҷдонҳо, битарсед аз худо. барқа бидиҳед ба миллат. шабакаҳои интернетро рӯшан бикунед, мардум бубинанд ки шумо чӣ гӯхӯрӣ кардесед ба ин ватан, ба ин сарзамин. метарсед ки корҳои ҷиноятитон ва корҳое ки шумо дар ин кишвар хиёнат кардед, чизое ки ба ин кишвар кардед ошкор нашавад. дар сари сандалӣ 28 сонияу 2 моҳна мемонед. яке агар 1000 ҳилау найран кунем, агар барқ намедиҳед,
шабакаҳои интернетиро баста мекунед, мо шуморо ба як тариқ не ба як тариқ ба як нерӯи шуморо аз сари вазифа беҷанг беҷанҷол иншоаллоҳ барканор мекунем. шумо миллатро хору залил кардед. ҳамватанони азиз, мавзӯи мо ба анҷом мерасад. шуморо дар паноҳи худо месупорам. То барномаи дигар. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.